дар шаҳри ҳисор бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва санъаткорони варзида маҳфили навозандагон байни кӯдакону наврасон ва ҷавонон ташкил карда шудааст. ҷаҳонгир Файзуллоев роҳбарии ин ансамбли навозандагонро ба оҳда дорад. ансамбли навозандагон ки зиёда аз 10 нафар аст, номи «Истиқлол»-ро дорад. дар ин ансамбл ҳама намуди асбобҳои мусиқии миллии тоҷикиро дидан мумкин аст. даврони кӯдакӣ аз синфи якумиам дар мактаб навозиш мешуд, чорабиниҳо мешуд. ман дида аз кӯдакӣ, аз хурдсолӣ, аз синфи якумиам ба ин касб шавқу рағбати зиёд пайдо кардам ва асбоби тавлаки тоҷикиро якум бор навохтам. ҳатто вақтҳое мешуд ки аз шавқу рағбати зиёд дар болои партаам менавохтам, партаи ҷои дарсхонӣ дар партаам тавлак менавохтам. баъд ҳамсинфҳо мегуфтанд ки чӣ қадар завқу шавқи зиёд дорад. бояд гуфт ки фаъолияти чунин маҳфилҳо ва муассисаҳои берун аз мактабӣ ки наврасону ҷавононро ба машғулиятҳои гуногун фаро гирифта ҳунарҳои мухталиф меомӯзонад, барои ташаккули маънавию зеҳнии ин қишри ояндасози ҷомеа аҳамияти бузург дорад. ҳар он вақте ки меҳмонони хориҷиву дохилӣ ба шаҳри ҳисор меоянд, барои қабули онҳо албатта як гурӯҳи санъаткорони шӯъбаи фарҳанг бо суруду таронахонӣ пешвоз мегиранд. дар баробари онҳо ҳунармандони ин маҳфил низ як базми идона пешкаши меҳмонон мегардонанд. аввал ман асбоби тавлакро аз худ кардам, асбоби зарбии тавлакро. баъдан ба навохтани асбоби нафасии саксофон шурӯъ кардам. аз ин ҳам ба хубӣ аз уҳдааш баромадам. дар зиндагӣ аз уҳдаи асбобҳои мусиқӣ аз ҷумла таблаки тоҷикӣ, даббал, доираам кам кам менавозам. асбобҳои нафасӣ кларнет, саксофон аз уҳдааш нағз мебароям. номи гурӯҳро барои он «Истиқлол» ном мондем ки тоҷикистони мо худ давлати истиқлол аст, ободонӣ аст, ҳама вақт сарҷам бошанд ва ба халқу миллати худ, ватани азизи худ хизмат кунанд. ҷаҳонгир Файзуллоев мегӯяд ки дар кӯшиши он аст ки санъати волои худро сайқал дода, ҳамеша бо навозишҳои дилнишини худ ба дили шунавандагон ҷой гирад.